дар вилояти нижегородский русия додани патент ба муҳоҷирон қатъ шудааст. шурӯъ аз 1 октябри имсол дар ин вилоят муҳоҷирон аз кишварҳое ки бо русия низоми раводид надоранд наметавонанд иҷозати корӣ бигиранд. ин тасмим бар асоси фармони вазорати корҳои дохилии русия аз 23 сентябр гирифта шудааст. корбарони радиои озодӣ низ тасдиқ мекунанд ки ҳангоми муроҷиат барои гирифтани патент ба онҳо дастури муовини аввали вазири корҳои дохилии русия Александр Горовой дода шудааст ки дар он гуфта мешавад додани патент ба муҳоҷирон аз 1 октябри соли 2024 то 1 марти соли 2025 боздошта шавад. ба гуфтаи мусоҳибони мо чунин маҳдудиятҳо дар шаҳрҳои Воронеж ва Великий Новгород низ ҷорӣ шудааст. ҳанӯз дар моҳи марти имсол волии Нижний Новгород додани патент ба муҳоҷирон барои кор дар таксиро манъ карда буд. моҳи август феҳристи маҳдудиятҳо васеъ гардида фаъолияти шаҳрвандони хориҷӣ дар бахшҳои дигар аз ҷумла савдо низ маҳдуд карда шуд. корбарони радиои озодӣ мегӯянд ки дар ин минтақа шумори муҳоҷирони тоҷик кам нест ва чунин маҳдудиятҳо ба кору зиндагии онҳо таъсири ҷиддӣ мерасонад. ҳамзамон рейдҳо барои ҷустуҷӯи муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар вилояти Нижний Новгород афзоиш ёфтааст. дар яке аз чунин рейдҳо ки охири ҳафтаи гузашта дар бозори ин вилоят сурат гирифту навораш аз ҷониби муҳоҷирон ба радиои озодӣ фиристода шуд, дида мешавад ки низомиён аз электрошокер истифода бурдаанд. Это ужас, ну что такое вообще, а? Это шокером? Который лежит, который, да? тафтиши муҳоҷирон дар бозорҳо, сохтмонҳо ва ширкатҳои хизматрасонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои Русия низ идома дорад. масалан, дар рейде дар анбори Азон дар ноҳияи Раменский вилояти Москав даҳо муҳоҷирро дар таваққуфгоҳ сафорустанд. дар ин рейд нирӯҳои амниятиро намояндагони ҳаракатҳои миллатгароёнаи рус ҳамроҳӣ мекарданд. чунин рейдҳо дар Москав дар майдони сохтмони маҷмӯи истиқоматии Скандинавия ва дар шаҳри Ростови лаби Дон низ сурат гирифтанд ки онҷо садҳо муҳоҷир тафтиш шуданд. вазорати корҳои дохилии Русия бо пахши як иттилоия гуфт дар миёни шаҳрвандони хориҷӣ ки дар яке аз сохтмонҳои маҳаллӣ кор мекарданд беш аз 60 нафар вайронкунандагони қонун муайян карда шуданд. садҳо муҳоҷири тоҷик дар моҳҳои охир аз таҳқиру озор ва азияти мақомот дар Русия шикоят мекунанд. тафтишҳо пас аз ҳамлаи террористӣ ба Крокус-Сити Ҳолл дар моҳи март афзоиш ёфт. аз аввали сол ҳазорон тоҷикистонӣ ба Русия роҳ наёфтанд ва ҳазорон нафари дигар аз ин кишвар ихроҷ шуданд.